салом алейкум бародарон ва ҳаводорони соҳаи барномасозӣ. Ин дарси дуюм аз курси Java барои шурӯъкунандагон мебошад, яъне Java for Beginners. Ман дар дарси якум дар бораи худи Java маълумот дода будам, яъне фоидаҳои Java ва чӣ хел истифода бурданам ки гуфта маълумот дода будам. Дар ин дарс ман Java чӣ хел скачат кардан, бо кадом редактор кор кардан ҳамаша мефаҳмонам. Хуб, худ ба худ Java дар компютер шумо ҳатман сабт шудагӣ нест, яъне худ ба худ кор намекунад. барои хотири Java ро скачат кардан, чӣ хеле ки ман дар дарси гузашта гуфта будам, Java барномаи компания Oracle ҳаст. шумо метавонед аз сайти худи компания дохил шуда, яъне ҳамин барномаро скачат кунед. барои хотири скачат кардани Java медроем ба сайти Oracle, oracle.com. дар ҳаминҷа скачат мекунем. манам мисол ба сайти oracle.com ворид мешавем. хуби ҷанда ҳаст. фаслини версия дар ҳамин сайт ҳама вақт нашр мешавад. хуб, сайт забони англисӣ хити ҳаст. хай хоҳед агар ба забони русӣ ё ки тоҷикӣ перевод мекунед. хуб, поён мефурем. Аллакай инҷанда услуги для разработчика бахш мекунем. инҷанда мефурояд ози Java. мана Java медроем, яъне Java медроем. дар инҷанда скачат Java ҳаст. мана download Java бахш мекунем. хуб, мебурояд пастини версияш аллакай Java 19 ҳаст. Java 19 метавонед дар поён, камтуи пас поён фуроед, аллакай ҳаст. барои Linux, MacOS, Windows, барои ҳама чи аст. барои ман компютери ман дар Windows иштаги ҳастам, барои Windows скачат мекунам. ман Linux, MacOS, Windows ҳамаша дар Telegram каналам мемонам. барои нафароне ки Telegram безлимит доранд, дар Telegram мемонам ва силкаи ҳамин сайтам мемонам. даромада скачат карда метавонед. хуб, Windows man 64 ҳаст. ман эхеша скачат мекунам барои Windows. аллакай Windows доро метавонед ромада дар инҷа скачат кунед, ё ки дар Telegram канали ман ҳатман ҳаст ҳамин барнома. ин барнома 100% бесплатна ҳаст. метавонед дилпур истифода бурдан гиред. хуб, мана чӣ хеле ки дидед аллакай скачат карда шуд. як бор пахш мекунем, аллакай кушода мешад. пакет установочниш. мана процесс установкаш меравад. процесс установкаш оддӣ аст, ягон хел ҷои қинӣ надорад. танҳо англисия хай танҳо дале пахш карда меред. баъди установка шудан ки ман фаҳмонам дар рӯйхати барномаотон кушода намешавад. ин аллакай ба таври автоматӣ настройкаҳои дар худи компютер танзим карда мешаванд. ҳангоми дилхоҳ редактор кушодан шумо метавонед ба таври автоматӣ дар забони Java барнома сохтан гиред. хуб, мана барнома установка карда шуд. клоз пахш мекунем. аллакай барнома ба таври автоматӣ дар настройкаи компютер сахнанид шудагӣ ҳаст. чизҳои лозиме скачат карда гирифт. медроем ки среда разработчика скачат мекунем, яъне редакторе ки мо бо ҳамин бо замон акнун медроем редакторе ки
дар забони Java кор мекунем, яъне барномаро дар забони Java менависем, скачат мекунем. Барои хотири ин ба мо редактори IntelliJ IDEA дар кор аст ки дар сайти jetbrains.com скачат мекунем. менависем download IntelliJ IDEA. ман худи барномаро ҳам барои macOS, ҳам барои Windows, ҳам барои Linux дар Telegram каналам мондагӣ ҳастам. касоне ки мисол дар Тоҷикистон ҳаст пакетое ки Telegram без лимит, метавонед омада аз Telegram скачат кунед. ва касоне ки мисол без лимит интернет доранд, метавонед омада худи сайт скачат кунед. дар худи ҳамин сайт ман силкашамаша дар зери ҳамин видео мемонам. хуб инҷандарм ҳаст барои Windows, барои macOS, барои Linux аст. последни версия 2022 ҳаст. ман дар Windows иштаги ҳастам, бозам барои Windows скачат мекунам. IntelliJ IDEA шумо метавонед бо воситаи ин барои Android, барои телефонҳои Android низ барнома созед. хуб пахш мекунем скачат. ман хуб меравад ози процесс скачиваниш. мана хай скачат мекунем, сохранить. баъд аз скачат шуда мо видеоро стоп мекунам, камтар мегабайт, бисёр 599 мегабайт скачат шуд, бо давом медиҳем. хуб мана чӣ хеле дидед барнома скачат шуд, мекушоем инам. инам процесси установкаш оддӣ аст, ягон ҷои мушкилӣ надорад. баъд аз скачат кардан метавонед дилхоҳ барнома дар асоси Java, Web ва дигар забонҳо метавонед созед. мани процесс установки IntelliJ IDEA мебошад. инҷанда ҷои установка мекардагиш интихоб мекунед. баъд инҷа галочка мондан дар кӯлами IntelliJ IDEA Community Edition, Add Open Folder, Java, Groovy, Kotlin ва библиотекаи Kotlin общий. хуб ҳар сезон худаш обновиташ кардан мегирад. Next пахш мекунем, install. хуб процесс установки IntelliJ IDEA ҳамин хел аст. мо асосан кор мекунем IntelliJ IDEA қатъи дар асоси редактори IntelliJ IDEA дар бо забони Java барнома месозем. шумо метавонед дилхоҳ редактора скачат кунед, на танҳо IntelliJ IDEA. хуб дигарош ҳам ҳастан, метавонед дигар редакторҳоам скачат кунед. хуб баъди скачат шудан аллакай финиша пахш мекунем. дар рабочий стол ҳаст аллакай барномаи IntelliJ редактор. мекушоем редактора IntelliJ IDEA. хуб аввалин барномаи хай ман месозам чӣ хел мешавад. баъд дар дарси оянда худи Java-ро омӯхтанашро сар мекунем. хуб инҷанда условияша қабул кардан дар кор ҳаст. ай кор функция галочка мемонем, пахш мекунем. хуб инҷанда гуфтаги ки фикр ақидаи худотон ба мо равон кунед, don't send кунед, тамом меравад. аллакай IntelliJ IDEA кушода мешавад, барои мо дар кор нестад. хуб ногуфтанам ки IntelliJ IDEA аллакай платни версияшам ҳаст. платни версияш барои одамое ки аллакай дар компанияҳо кор мекунанд қулай мебошад. мисол оли мо нав шурӯъкунанда ҳастем, платни версияш барои мо заруре нест. не ки ҳамаи корҳое ки дар бесплатни версияш мо мекунем дар имрӯз дар платни версияш кардан мешавад, дар бесплатни версияш ҳам кардан мешавад. хуб ин оинаи главни IntelliJ IDEA мебошад. дар инҷа new project, open project, get from VCSI. new project хай барномаи нав месозем. open барномае ки аллакай сохтагӣ ҳастем ҳамона мекушоем. get from VCS мо метавонем дар GitHub ё ки дар дигар сайтҳое ки аллакай
албатта худи IntelliJ IDEA ҳамкорӣ дорад. барномаро қабул кунем. хуб барои мо дидуташ дар кор нестанд. пахш мекунем new project, яъне проекти нав месозем. ман тавсия медиҳам ки якум проекте месозем, интернет ҳатман подключид монед, мумкин баъзе чиёша дар интернет скачат кунад. хуб инҷанда name, номи проекта. инҷанда шумо метавонед дигар хел, мисол JavaFX хати агар созед, шумо метавонед мисол барномаҳое ки аллакай интерфейс хати кор мекунанд созед. Android метавонед барои Android созед, барои Kotlin созед. хуб вале инҳо метавонед вообще пустой проект созед. аллакай инҳо барои мо зарур нестанд. мо new project карда мисол менависем lesson 1, lesson 2 мешад, аллакай lesson 2. ҷанда хай location гуфтаги адресе ки барнома сахтен мешад. дар худи компютератон як папка созед. мисол ман дар диски дем якта папка месозам. папку хуб Java for Beginners мекунам. Java for Java барои шурӯъ кардам. дар дохили ҳамин дарси ҳамаи дарсҳоро мегузарем. ҷанда медроем диские Java for Beginners ок. хуб lesson 2 Java IntelliJ IDEA. шумо метавонед дигар чиёрам скачат кунед. хуб инҷанда последни версияи Java ки скачат карда будем Java 19, яъне версияи 19 ҳаст. ба таври автоматӣ худаш мебиёд инҷа. ё метавонед баъди установка кардани IntelliJ баъд Java скачат кунед. download Java гуфта хуб create пахш мекунем. хуб ин процесси сохтани проект бурафтода, яъне загрузка шуда аст. озе камтар баъд проект 100% сохта мешавад. хуб ана чӣ хеле дисодед проект сохта шуд 100%. якта бо як сатр код ҳаст аллакай system of println hello world. дар ин аллакай дар 15-16 дарси аввал мо танҳо бо менюи контекстӣ кору фаъолият мекунем. хуб менюи контекстӣ гуфта чиро мефаҳмонад. агар ҳамина запустит кунем дар менюи контекстӣ hello world чоп мекунад. хуб мана ҳозир процесс запускаш пурахшуда аст. мана дида якум бор download ans гуфтагия баъзе чиёе ки якум проекти ман тавсия метиҳам интернеттон подключит бошад. вақти установка кардани IntelliJ баъзе чиёра ба таври автоматӣ худаш скачат карда мегирад. хуб инҷанда классҳо ҳаст. класс main. ман хуб дар рафти дарс аллакай 5-6 дарси оянда дар бисёр чиёи ин IntelliJ IDEA қатъӣ шинос мешавед. мана ин мегӯм менюи консолни акно мегундина. мо дар 15-16 дарси аввал танҳо консолни экран қатъӣ кор мекунем, яъне ҳамаи натиҷаҳоро дар ҳаминҷо чоп мекунад. баъд дар дарсу баъди 15-16 ҳам дарс аллакай ба худи интерфейси программа қатъӣ кор мекунем. хуб бародаро, ин буд дарси дуюм дар бораи Java чӣ хел скачат кардан, редакторро чӣ хел скачат кардан ва якумин программаро чӣ хел, якумин проектро чӣ хел сохтан. барои нафароне ки аллакай компютер надоранд ва ба ин барномаҳо дастрасӣ надоранд, ман тавсия медиҳам, яъне барномаҳое ёфта метиҳам ки бо телефон низ ҳамин 15-16 дарси аввала иҷро кардан мешавад. ин вазифаҳоро бо 15-16 дарси аввала метавонед бо худи телефон смартфон қатъӣ иҷро кунед.
ман барномааш ҳатман ёфта дар телеграм канал мемонам. Дар омада дар телеграм канал обуна шавед. Ман ссилкааш зери ҳамин видео мемонам. хуб, дар дарси оянда аллакай мо бо ягон мисол ҳал мекунем, ин ки ягон қисми ҷавия меомӯзем. хайр озираш то дарсҳои оянда.